салом, фирдавси хурсанда ва ин пешниҳоди телевизиони футбол аст. футболбози бразилии дастаи псж неймар бо эҳтимоли зиёд имсол ба сафи дастаи туринии ювентус мепайвандад. инро чанд соат пеш расонаи иттилоотии испании Mundo Deportivo хабар дод. ба иттилои ин манбаъ, падари неймар ки ҳамчунин агенти ӯ ба ҳисоб меравад, имрӯз барои гуфтушунид ба шаҳри Турин рафт. раҳбарияти дастаи ба истилоҳ Старая Синьора барои ба даст овардани неймар маблағи кофӣ дорад. чанд рӯз қабл мо шоҳиди як рекламаи ширкати португалии МО будем ки онҷо неймару Роналдо нақши асосиро иҷро мекарданд. баъзеҳо ҳадс бар он мезананд ки ҳамонҷо аллакай Роналду бо неймар ба қавле маслиҳатҳоро пухтаанд. то пагоҳ ин трансфер маълум мешавад ва мо инро барои шумо шарҳ хоҳем дод.